салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. бархе аз намояндагони ҷомеа шаҳрвандӣ бо ирсоли як номаи боз аз шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ хоҳиш карданд ки роҳгироро барои хонандагони мактаб дар нақлиёти ҷамъияти ройгон ё ҳадиақал 50% арзон кунад. ҳамчунин аз шаҳрдори Душанбе хоста шудааст ки ба ронандагон иҷоза дода нашавад ки мусофирони ноболиғи бе билетро аз автобус фароранд. гуфта мешавад ки пас аз боло рафтани нархи нақлиёти ҷамъиятӣ бисёре аз кӯдакон аз таҳсил қафо монданд ва барои бархе хонаводаҳои камбизоат ки 2 ё бештар аз он фарзанд доранду бо 2 хат сайр сафар мекунанд, пардохти пули нақлиёти ҷамъиятӣ ғайримумкин шудааст. барои хонаводае ки 3 мактабхон ва 2 донишҷӯ дорад, нархи солонаи роҳгиро 3440 сомонӣ мешавад ки хеле гарон аст. гуфта мешавад дар ин дархост. бояд гуфт ки шуруъ аз 10 ноябри имсол ҳаққи роҳгирои нақлиёти ҷамъиятӣ дар Душанбе боло бурда шуд. Тоҷикистон интиқоли барқро ба кишварҳои ҳамсоя дар моҳи октябри соли равон қариб 10 баробар кам кард, хабар медиҳад агентии умури ҷумҳурӣ. моҳи сипаришуда аз Тоҷикистон ба хориҷи кишвар ба маблағи $1 миллион 800 000 барқ содирот шудааст. ба ин ҳам дар ҳолест ки моҳи сентябр ин маблағ ҳудуди $17 миллион ташкил медод. дар маҷмӯъ дар зарфи 10 моҳи соли ҷорӣ аз Тоҷикистон ба хориҷи кишвар ба маблағи наздик ба $91 миллион барқ содирот шудааст. дар доираи қарордодҳои имзо шуда бо мақомоти марбутаи Афғонистону Узбекистон аз Тоҷикистон ба ин кишварҳо барқ интиқол меёбад. мувофиқи қарордодҳо то охири сол ин давлатҳо бояд аз кишвари мо дар ҳаҷми умумӣ 3 миллиард киловатт-соат барқ гирифта бошанд. тибқи маълумоти ширкати барқи тоҷик, давоми моҳҳои январ-октябри соли ҷорӣ дар ҷумҳурӣ зиёда аз 17 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол шудааст. дар ҳамин ҳол аз оғози даҳаи дуюми моҳи октябр интиқоли барқ ба манотиқи деҳотии кишвар ба таври маҳдуд сурат мегирад. тақрибан 50 мошини борбаре ки аз Тоҷикистон ба Россия ангур мебурданд дар гузаргоҳи гумрукии Оренбург ва Челябинск банд монданд, менависад Озодӣ. ронандагон иддао доранд ки беш аз 10 рӯз боз дар сармо истоданд ва касе вазъиятро шарҳ намедиҳад. дар ҳамин ҳол дар консулгарии Тоҷикистон дар Уфа гуфтанд барои ҳалли масъала кӯшиш доранд. як масъули гузаргоҳ ба ронандагони тоҷик гуфтааст сабаби асосии боздоштани мошинҳои борбари Тоҷикистон ба ошкор шудани маводи мухаддир дар яке аз мошинҳои ҳомили 20 тонна ангур дар марзи Узбекистон пайванд дорад. ҳаҷми интиқоли борҳо дар Тоҷикистон давоми моҳҳои январ-октябри соли ҷорӣ то 2.3% афзоиш ёфта беш аз 67 миллион тоннаро ташкил дод, хабар медиҳад агентии умури мамлакат. қисми бештари ҳаҷми зикршуда тариқи роҳҳои автомобилӣ интиқол дода шудааст. ҳаҷми борҳое ки аз тариқи роҳи оҳан ба макони таъинот бурда расонида шуданд бештар аз 4.5 миллион тоннаро ташкил додааст. дар назди донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав маркази омӯзиши ройгони забони русӣ ташкил карда шуд. ифтитоҳии он дар чаҳорчӯби ҳамкориҳои муштараки донишгоҳи Бохтар бо донишгоҳи омӯзгори Олтой ки ҳайати он дар Тоҷикистон қарор дошт баргузор шуд. идораи миллии оид ба аэронавтика ва кайҳонии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико НАСА дастаи Тоҷикистонро ғолиби даври нимниҳоӣ дар озмуни ҷаҳонӣ SpaceX Challenge 2021 эълон кард. дастаи Тоҷикистон вазифаи сохтани астероидҳои моҳирона равшаншударо бардошт гирифта, як китоби комикс ва барномаи мобилияро таҳия кард ки барои омӯхтани астероидҳои Траяне ё худ боқимондаҳои системаи офтобӣ маълумот медиҳад. моҳи декабри соли ҷорӣ 10 дастаи ғолиб эълон мегарданд. ғолибон имконият пайдо мекунанд ки ба Амрико сафар карда дар раванди ба фазо парвоз кардани мушак иштирок карда бошанд. гуфта мешавад дар ҷараёни озмун ки оғози моҳи октябри соли ҷорӣ баргузор гардида буд, 5000 дастаҳо аз 160 кишвари ҷаҳон барои пайдо намудани ҳалли инноватсионӣ ба бархе аз мушкилиҳои илмӣ бо ҳамдигар рақобат доштанд.
خب این بود نشر جنبسته برنامه خبری در رادیوی آسیا پلاس. شما می توانید همه روزه ساعت 18 شام پخش زنده برنامه ما رو در صفحه فیسبوک، اینستاگرام و یوتیوب نیز دیده باشید. ما رو همراهی نمایید.